4 нафар аз сокинони шаҳри Панҷакент барои кандани ангишт ба кони мавзеи Ишакон мераванд. Инҳо сокинони деҳаи Ғезани Поём, ҷамоати деҳоти муғиёни Панҷакент буданд, ки худсарона бериои қоидаҳои бехатарӣ вориди кон мегарданд, ки дар натиҷа аз газҳои заҳролуди ангишт ба ҳалокат мерасанд. ҳодисаи мазкур 3 рӯз пеш санаи 2 январ тахминан соатҳои 20 то 21 ба вуқӯъ пайвастааст. Кони ангишти мазкур, ки сокинон ворид шуданд, беш аз 150 метр чуқури дошт. Нахви ҳамин ангишткани медарону ҳамҷо ба 4 нафараш дар чи гази ҳамин ангишт ҳамҷо вафот мекунанд. Баъди панҷумошон ки ҳамҷо будагӣ занг мезананд, аҳолӣ мерад аз кон мебуроранд ҷасадҳоя. 5 нафар будагӣ, 4 нафар талаффуз шудагӣ, панҷумошон берун будагӣ, дурун будагӣ мерам тафсишон муайян мекунем чӣ 50 нафарашон чӣ ваштагӣ. солҳои таваллуди сокинони Фавтида 35, 38, 51 ва 54 сола буданд. 2 нафари онҳо аз як оилаи Саидовҳо буда, дар ин ҳодиса падар ва писар ҷони худро аз даст доданд. барои таҳқиқ ва тафтиши ҳодисаи мазкур гурӯҳи махсус ташкил шудааст, то сабаби аслии он муайян карда шавад. аз ин рӯ раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода аз сокинон даъват ба амал меорад, ки худсарона бериои қоидаҳои бехатарӣ ва пӯшидани либосҳои махсуси ангиштканӣ дар омадан ба кони ангишт қатъиян манъ мебошад. ин кор ба хотири ҳифзи саломатии сокинон роҳандозӣ карда мешавад. рӯзи 2 январ 4 нафар ҷавонони шаҳри Панҷакент бо мақсади дарёфти ангишт ба чӯҳе ворид мешаванд, ки барои гузаронидани тадқиқот дар солҳои шӯравӣ канда шуда буд. ва ҳангоми даромадан ба чоҳ 2 нафар аввал дохили чоҳ мешаванд ва ҳангоми пайдо нашудани онҳо 2 нафари дигар бо мақсади бо онҳо вохӯрдан дохили чаҳ мегарданд ва дар натиҷа ин 2 нафар ҳам ба ҳалокат мерасанд. сабаби асосии ба ҳалокат расидани ин нафарон заҳролудшавӣ аз гази ангишт ба ҳисоб меравад. раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода аз сокинон даъват ба амал меорад, ки на танҳо дар конҳои ангишту коркарди канданиҳои фоиданок, инчунин дар тамоми мавзеъҳо эҳтиёткор бошанд, зеро риоя накардани оддитарин қоидаҳо боиси марг шуда метавонад. дар ҳамин ҳол кумита аз сокинон даъват менамояд, ки безарурат аз сафар намудан ба самти шоҳроҳи Душанбе Хуҷанд Чаноқ худдорӣ кунанд, зеро давоми чанд рӯзи соли 2022 тахминан то 15 адад кандашавии тармаҳои хурду бузург ба қайд гирифта шуд. аз аввали соли 2022 сар карда боришҳо дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон бештар ба қайд гирифта шуд ва ин сабаби боридани барфи зиёд ва маҳкам гаштани шоҳроҳҳо, махсусан шоҳроҳҳои кӯҳӣ оварда расонд. то имрӯз аз рӯзи 2 то рӯзи 3 дар шоҳроҳи Душанбе Чаноқ ҳам аз километри 60 оғоз карда дар якчанд мавзеъҳо фаромадани тарма ба қайд гирифта шуд ва инчунин ҳолатҳои маҳкам шудани роҳҳо ва байни тармаҳо мондани одамон ба қайд гирифта шуд. бо ин мақсад аз тарафи наҷотдиҳандагони маркази наҷотдиҳии кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва наҷотдиҳандагони раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар вилояти Суғ дастаҳои зудамал ба ҷои ҳодиса сафарбар карда шуданд ва нафароне ки ба кӯмак ниёз доштанд ёрӣ расонида шуд ва айни ҳол аз ду тараф ҳам аз тарафи Хуҷанд ва ҳам аз тарафи Душанбе дар мавзеъҳое ки хатарашон бештар аст наҷотдиҳандагон шабонарӯзӣ навбатдорӣ менамоянд. вобаста ба сербориш омадани обу ҳаво ва мураккаб гардидани ҳаракати нақлиёт дар роҳҳои кӯҳӣ аз ҳамаи ронандагони воситаҳои нақлиёт ва аҳолӣ эҳтиромона хоҳиш менамоем, ки ҳангоми ҳаракат дар роҳҳои кӯҳӣ пешакӣ бо мақомоти кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар ҷойҳо дар иртибот шаванд ва вазъи роҳҳоро муайян кунанд, то дар роҳ ба мушкилиҳо дучор нагарданд ва беҳтар мешуд, ки дар ин давра аз ҳаракат худдорӣ намоянд. гуфта мешавад, ки давоми 5 рӯзи охир тақрибан 15 ҳолати фаромадани тармаҳо ба қайд гирифта шудааст, ки сари вақт наҷотдиҳандагон барои бартараф намудани он корбарӣ менамоянд. хушбахтона бар асари тармафароӣ талафоти ҷонӣ нест
ولی نوبسته به این از سفر نمودن به سمت شاهراه به ضرورت خودداری کنند. در حال حاضر باشد شاهراه نقلیاتگردی دوشنبه خوجند چناق گزارشی مفنوشکر و نعیم جان ایوبов برای برنامه اطلاعاتی خبر.